салом дӯстони азиз, дараи варзоб як дача бигем, як ҷои истироҳатгоҳ омадем, бовар кунед дидем ҳаловат бурдем. Беҳтарин ҷо, бибинед ҳаловат бурдем дӯстон. Ина мо дар баландием. Ина беҳтарин ҷо ба ҳамроҳи дӯстон. Ина дар инҷо дӯсти беҳтарини мо Мугамбо. салому алайкум бародарони азиз, нагуфтан омад ки Леҳонҷони Шодӣ ҳастам бо тахаллуси Мугамбо ва дӯст Мурод Шарипов. Дар як ҷои ҳузур дорем. Касе ки бидона амҷа куҷо $100 баром шад. Нехе тамошо кунем мардум бо диққат. Нехе боло поё таш овай Agar kase budona ina agar $100 kama da $100 mi? $300 шид. Касе будона. Дига марда ке ина даст макам. Раис. Ина раис. Чанс мети? $500 кадом. $800 шуда ка. Касе бидона амҷа куҷо яка. Зинда боше $100 боше. Як рӯз вақт дар ютуби تو ساعت 8 بگر وقت کردم یه $500 айсои мо. не усшинара Осе барем ёвар. аҷабест бемагама бугум касе ки канали дӯст Мурод Шарипов шумо метавонед ки тамошо кунед. Касе ки бидон амҷа куҷои датаи компютера менависа $800 хонагиҳошон мия айдасем раис мегира $500 $100 ва $200 акмал ҷумаи фака дагамон ҷавоб мегирем $800 фақат як рӯз муҳлат. تو 8 بگر ма дар охир медонед чӣ гуфтанем? ма дар ҳамин ҷоям худам намедонам дар куҷоям, шумо як ҷо меёвед. Саломат бошед.